ассалому алайкум шерпаланго чхеле шаб бахайр алло баракату бахшиш ки дер мондем видеора имрӯз видеои хоҳара ки марда буд алло баракату дастгирӣ карасе иншоалло пага маълумоти пурра метем. ҳамин сайте ки мебини сайти Қори Фарух яке аз бародарони мусалмони худам. Фарухҷон фақат ба хотири худо мегум ягон хафат кара бошам пасти биланд пасти экран болои экран ба хотири худо бахшиш мепурсам бабахшму. бародарон ман аз шумо ҳеҷ гоҳ тазораву хоҳиши бад накардам. ҳамин бародари ман 18000 подписчик дорад. ман ина сайташ бо силкара да комментария ки мемунам. бадрои да ҳамин бародар дастгирӣ кине подписатсия кине. мақсад аз ин ки ин да хонаи худои мардума ба хонаи худо ҳаҷ мебарад. ва худ аз ҳамин мардуме ки шумо подписатсия доред ё ки як каса тавсия мете ба воситаи ширкати ҳамин меравад чикор мекунад иншоалло да ӯ савобам хуше. алло баракатун тия навор 1 минута илтимос пахш ки лайк комментариё да ҳаққи Қори Фарух чикор кунед дуо кунед. алло баракати ман ки сайта дизид назд дизид аллоҳ лаънатш куна касе буд кор надорам ба итизоф. просто мехоҳам ҳамчун бародар бифаҳам ки дар пастиё дар сахтиё аллоҳ ҳеҷ гоҳ сахтия набини بدون که دبارت شهر بچه ها از برای خدا هستند. برادرها التماس در سایت این برادر پادپیسات کنید. ان شاء الله بهترین برادر است و نواروش و احساسه با ایسا سنوید میکنه. میبینه که چی کار خوب میکنه. خدا نگهدار.